Nissan Sunny сол барориш 1997. Объем моторш 1.5 сеп қатия. Балоно дар ҳолати хубанд. Газу бензин гуфтиам? Электропакет ҳар чо дар кор мекунад? Коробка передачаш механика, кондиционер 269 000. Кондиционер кор мекунад ба? Кондиционер ременча кандажем я пачебин дора чи дора овоз бироварда. Ремонтш кунад кор мекунад? О, кини кор мекунад, як расид мекунад, бо расход зиёд. Гази простой дора ки евро 4 зада. Евро 4. Гази евро 4 задагия бародаро. Балоно нав, дискои простой. Куҷо да? Запчасош? Ҳама запчас, ходовой, чи запчасте ки боша, мега дар Душанбе буда. Хавзи номрои соҳиби мошина мегирем, маъқултон шуда боша, марҳамат занг занед. Нархаш чандай? Нарх 23 000 нархаш, занг занед, савдо мешавад. Номрои телефонтон агар занед. 904 45 45 16. Мерседес сечка. Задняя камера дора бародаро. Сол барориш 1998. Объем мотораш 1.8. Балоно дар ҳолати хуб қарор доранд. Ду дари қафош простой. Автопилот дора. Ду дари пеш электропакет, коробкаш механика, кондиционер кор мекунад ка? Як капот чавӣ мекунад ка? Айҷа. Не айҷа, ман съёмка дорам, наметавонам айҷа кахам то хат. Кондиционерш кор мекарда. Гази евро 4 дора. Чанд каде нарха? 55 000. Бо савдо мешавад? Номро телефонтон агар мезанед? Номро телефонтон агар мезанед ка? 900 52 50 50. Opel Hatchback сол барориш 1996. Объем мотораш 1.6, ду дари пеш электропакет, коробкаш механика, кондиционер надора, дисплей дора, люк надошта, 274 000 пробег. Мотораш 1.6 16. Кондиционер паста. Мотор. Чанд мегирад, а? 36. Бо савдо мешавад 36 та? Ай 36 та бо савдо мешавад? Ҷои мешидаги чанд қайба? 34 ровно. Ровно 34 та, а? 34 та ҷои мешидагиш бародаро. Номро телефонтон агар мезанад ка? 917 31 31 01. Opel Astra J сол барои 1998. Як гӯшаша моторшак кондиционер надора, люк дора. 40 000 бо савдо мешавад. 4 дар электропакет. Газу бензин нархаш 40 000 сомонӣ. Занг занед, бо муомила дошта. Люк дора, 4 дар электропакет. Гази простой. Гази нав, ҳамаш нав. Аккумуляторшам нав. Як даст гаштагӣ. Пробег 264 000. Дисплей дошта. Люкш электроник. Савдо мешавад чилта? Чил бо савдо дора, муомила дора. Номери телефонтон агар мезан ака? Номери телефоно чанд будам бо? 93 93 890 15 15. 93 890 15 15. Мерседес сечка объемный. Сол барориш 1998. Сӯзишвориш газу бензин, солонаи ҳуҷҷатиш ҳаста. Объем моторш 1.8. Ду дари қафош растоян, ду дари пешиш электропакет. Коробка передачаш механика. Кондиционер кор мекунад ка? Пробегиш 443 ҳазор. Кондиционер кор мекардак. Нархиш чанд қабад ака? Нархи 60 ҳазор сомонӣ. Занг зане савдо мешавад. Номери телефонтон агар мезанед? 93 511 57 57. Ман бародаро занг занед. Пелвектра сол барориш 1990. Моторш 1.6. Сӯзишвориш газу бензин. Чанд кади нархи рака? Ҷой мешидагиш ака? Люк дора. 14 та нархиш каде. 11 та ёки 12 та мега бутен. Капот чав мекунен ака? 11 та ёки 12 та бутен мега. Метемаш мерава. Люкш кор мекунам? Масъала намехӯрам? Дора кам кам дора ва ки ба хайра. Номери телефонтон агар мезан ака? 93 377 66 77. Сахвар дорам? Ина бардоро занг занед.